салом бинандагони гиромӣ. Нашри махсуси барномаи иттилоотии хабарро аз студияи марказии телевизиони варзиш мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Парвина Ашурзода. бинандагони гиромӣ, қисми аввали бозии дастаҳои Тоҷикистону Муғулистон ба анҷом расид. ҳамкорони мо айни замон дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе қарор доранд. ҳоло мо имкон дорем ки бо Аловуддин Буриев мустақиман дар тамос шавем. салом. нимаи аввали рақобат чӣ гуна сипарӣ шуд? Пас аз танаффуси тӯлонии футболбозони кишвар дар ҳузури мухлисон бозиашонро дар кадом сатҳ доир карданд? салом Парвина, салом мухлисони футболи Тоҷикистон. имрӯз дар ҳақиқат дар варзишгоҳи марказӣ бисёр фазои футболӣ аст. ва имрӯз бори аввал дар таърихи ҳам футболи ҷаҳон ва ҳам футболи Тоҷикистон мухлисон ба варзишгоҳ иҷоза дода шуданд. яъне тоҳо дар бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон мухлисон дар варзишгоҳӣ ҳузур надоштанд. ва фикр мекунам ки имрӯз агар 10,000 гӯр ин мухлисон дар ин ҷо омаданд, хато нахоҳанд кард. қисми зиёди дигарашон ҳоло омода ҳастанд ки ба варзишгоҳ оянд, аммо қоидаҳо мамнӯъ ҳастанд ва намегузоранд ки ҳамаи мухлисон вориди майдон шаванд. ин қисми аввали вохӯрӣ бо ҳуҷумҳои футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон шурӯъ шуд. ва бояд гуфт ки мо тавонистем ки дар дахи севуми вохӯрӣ ҳисобро боз кунем ва ин лаҳзаҳо ки буд Манучар Ҷалилов аз партофти хуби Муҳаммадҷон Раимов тоби аввалро бо зарбаи сар ворди дарвоза кард. Та дақиқаи 11 футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон фишорро ба дарвозаи дастаи Мухлистон бисёр ҳам зиёд карданд. вале афсӯс ки мо лаҳзаҳои хуби голзаниро истифода набурдем. дар замони вохӯрӣ мо ба ғайр аз ин гол боз ду голи дигар задем. аммо ин голҳое ки зада шуданд, яке барои он ки офсайд буд, яъне ҳолати нобозӣ, ва дигаре дар ҳолати қоидаро вайрон кардан маънидор гардид. ҳарчанд довари марказ голро ҳисобид, аммо кӯмакдовар ба он ишора кард ки дар ин ҷо хатое шудааст. мухлисон хеле хуб дастгирӣ мекунанд ва ин лаҳза шумо садоҳоро мешунавед. ва агар шумо дида бошед дар зери наволавае ки 1-0 нависта шудааст, бисёр мухлисони аҷиб ҷамъ шудаанд ва онҷо нависта шудааст Тоҷикистон go ahead, яъне Тоҷикистон ба пеш. ва тамоми 45 дақиқаи вохӯрӣ онҳо суруд навохтанд, нағора заданд, дастаи моро ба пеш хонданд. хулос дар қисми аввал 3 маротиба футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон зарбаҳои кунҷиро ба иҷро расониданд, дар навиде ки меҳмонони мо дастаи Муғулистон 2 маротиба. яъне аз дақиқаи 11 он тараф бозӣ тақрибан баробар шуд. футболбозони Муғулистон ҳамагӣ 2 зарба заданду халос, аммо 5 зарбаи мо яке бо гол анҷом ёфт, 2 голи дигар ҳам задем, гуфтам ҳисобида нашуд. мо ки дар оғоз гуфта будем ки бо ҳисоби 6-0 ё 8-0 ин бозӣ анҷом меёбад. баъди задани голи аввал дар дақиқаи сеюм боварӣ ҳосил кардем. вале чӣ суд? 45 дақиқа ва боз 1 дақиқаи иловагӣ ҳам паси сар шуд. вале ҳамон ҳисоб 1-0 аст. акнун умед ба қисми дуввум мебандем. зеро Шаҳром Самиев ки вақтҳои охир хеле голҳои зиёд мезанад, шояд ба майдон ояд ва ин мушкилии голзаниро рафъ шуда дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон. бо ҳамин умед ман суханро ба шумо Парвина ирсол мекунам. шумо идомаи хабарро ба мухлисони мо расонед. ташаккури зиёд. тамошобинони азиз, ёдовар мешавем ки бо ҳамкорамон Аловуддин Буриев дар тамоси мустақим будем. идомаи барнома. бар асоси қуръакашии мусобиқаи Тбилиси Гранд Слам ки имрӯз дар шаҳри Тбилиси баргузор шуд, рақибони паҳлавонони тоҷик дар марҳилаи муқаддамотӣ маълум шуданд. Шаҳбоз Сайдаброров дар вазни 60 кило дар даври аввал озод буда, дар даври дуюм бо ҷудочии пурқуввати узбек ҷоизадори чемпионати ҷаҳон 2019 Шарофиддин Лутфуллоев рӯи татамӣ меояд. Комроншоҳи Устопириён дар вазни 90 килограмм низ рақобатро аз даври дуюм бо ғолиби ҷуфти Абдураҳмон Диао аз Сенегал, Матиас Кусик аз Эстония оғоз мекунад. мусобиқа пагоҳ оғоз ёфта то 28 март идома меёбад. бо мақсади дар сатҳи баланди ташкилу идона таҷлил намудани ҷашни байналмилалии Наврӯз дар тамоми гӯшаву канори мамлакат мусобиқаҳои варзишӣ бахусус гӯштини миллӣ доир гашта истодааст. дар ин замина сокинони деҳаи гачакии шаҳри Ҳиссор мусобиқаи гӯштини миллӣ баргузор намуданд ки беҳтарин паҳлавононро ба ҳам овард.
бахшида ба ҷашни бонуфузи байналмилалии наврӯз дар деҳаи гачаки шаҳри Сор мусобиқаи гӯштини миллӣ баргузор гардид. мардум бо рӯҳи болида ва қабоҳи идона ин ҷашни аҷдодиро дар фазои соҳибистиқлолии кишвар бо шодию нишод таҷлил мекунанд. чорабинии калони варзишӣ оид ба гӯштингирӣ ки яке аз суннатҳои ин ҷашни қадимаи мардуми тоҷик ба ҳисоб меравад, наврасону ҷавонон, калонсолон ва кулли мухлисони ин риштаи варзишро ба ҳам овард. аз солҳои пешина хеле фарқи зиёд дорад. фарқаш дар он аст ки ҳозир дар ҷумҳурии мо ҳеҷ набошад 4-5 ҳазор стадионҳои вай ҳаст, машқкунӣ барои стадионҳои варзишӣ. мардум ҳама фарзандо ба варзиш шуғул доранд. ина бинед ки дар худи ҳамин маърака намегунҷад паҳлавоно. пешам буд, пешам баъд набуд, не ки ҳозир ҳазор бошад ки 10 баробари пештара ҳозир паҳлавон бачаҳо бисёр. ин шаҳодат аз он медиҳад ки имрӯз ҷумҳурии мо тинҷ, обод, зебо шуда истодааст. албатта мо ҳамаш бояд фахр кунем, шукр кунем ки дар ҳамин хеле як фазои озоду зебо мо зиндагии нағз ба сар дорем. бо мақсади муттаҳид намудани дӯстӣ миёни наврасону ҷавонон, кумитаи тадорукот чорабинии мазкурро бо ширкати паҳлавонони номдор аз қабили ҳақназар Назаров, Хуршед Маҷидов, Шариф Назириев, Абубакри Акобир, Коврон Карликов, Фирдавс Насимов ва паҳлавон аз Ӯзбекистон Муҳсин Ҳисомиддинов барпо намуд. مثلا شما اینجا مشاهده کردید پهلوانان گوشتنگیریشون نسبت به پهلوانای زمان شما چقدر هستند؟ اک برادر خود سال به سال ترقی کرده است. اینا زور برای که پیش خیلی پهلوانان های یک تا دو تا بود، نه که خیلی پهلوانان نبود. حاضر زور бинандагони гиромӣ, инҷо нашри махсуси барномаи иттилоотии хабар ба анҷом мерасад. нимаи дуюми бозии мунтахабҳои Тоҷикистону Муғулистонро тамошо кунед. хайр.